имрӯз чемпионати ҷаҳон дар Бразилия шурӯъ мешавад ва пойтахт пайкро ба шаҳри Витория Кариасика медиҳад. Пагоҳ дар ҳамин майдон бозии аввал миёни мунтахабҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Сенегал сурат мегирад. Гурӯҳи хабарнигорони муассисаи давлатии шабакаи телевизионии варзиш аз аввалинҳо шуда ба макони ин мусобиқа омаданд, то бо вазъи майдон аз наздик шинос шаванд. Cariacica яке аз се шаҳри мизбони Мундиал 2019 миёни футболбозони Наврас аст ва он 10 километр шимолтар аз Витория қарор дорад. миёни шаҳрҳои мизбони қаҳрамонии ҷаҳон Cariacica бо дуртар будани худ аз ду шаҳри дигар Бразилия ва Гояна фарқ мекунад. ин намои умумии варзишгоҳи клебар Андраде шаҳри Cariacicaи Бразилия аст. Аз 48 бозие ки дар чемпионати ҷаҳон 2019 байни наврасон баргузориаш ба нақша гирифта шудааст, дар ин майдон 16 бозӣ доир мешавад. ин майдон соли 1983 бунёд гардида бештар аз 20 000 ҷои нишаст дорад. Тими Рио Бранкои шаҳр 37 бор, яъне бештар аз ҳама дар чемпионати иёлоти Espírito Santo пирӯз баромадааст. барои инъикоси ин чорабинӣ дар қисми шимолии варзишгоҳ маркази матбуотӣ бунёд шудааст. ҳарчанд намои умумии маркази матбуотӣ чандон дилкаш нест, вале барои хабарнигорон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. барои хабарнигор бо интернет таъмин будан басо муҳим аст. дар ин маркази матбуотӣ шумо бо ду роҳ метавонед ба он пайваст шавед: бевосита ё ин ки ба воситаи Wi-Fi. воқеан ҳам сурати интернет инҷо хело баланд аст, вале бояд ба бинандагони арҷманд ин чизро қайд кунам, ки дар маркази матбуотӣ айни замон танҳо ман фаъолият карда истодам. рафту агар ҳамкасбони дигари ман оянд, он ҷо сурати интернет чӣ гуна тағйир меёбад, вақт нишон хоҳад дод. дар қисми марказии нишастгоҳҳои майдон ҷой барои шореҳон ва рӯзноманигорони телевизиону радио ҷудо шудааст, то онҳо хабарҳои муҳиму тоза ва саривақтиро ба кишварҳои худ ирсол кунанд. акнун мо бо ҷои нишаст ва мизи кории шореҳон дар ин майдон шинос мешавем. чизе аз ҳама муҳим барои гузоришгарони варзиш ин манзараи умумии майдон аст, на баланд ва на паст. дар қисми зиёде аз варзишгоҳҳои қаблан бунёд мешуда як мушкилии асосӣ ин бисёр гузаргоҳи танг боқӣ мондани сохтмончиён буд. дар ҳамин майдон ҳам айни чунин мушкилиро мо метавонем мушоҳида кунем. рафту яке аз ҳамкасбони ман агар хоҳанд аз паси мизи кории ҳамкасби дигари худ ки ба ҳамин тартиб нишаста кор карда истодааст гузаранд, пас маҷбур мешаванд як каме бо мушкилӣ албатта бо худро расонидан ба девори дигар аз паси ҳамкасби худ гузариш кунанд. мизи кории шореҳ стандартист. инҷо монитор, дастгоҳи сабт ва пахши овоз, се ҷои нишаст барои шореҳон қарор дорад. ҳоло дар майдон охирин корҳои омодагӣ барои истиқболи ин чорабинии бонуфуз ҷараён дорад. дар рӯзи охири тайёриҳо дар баробари дарав кардани чаванзори майдон, аз санҷиш гузарондани асбобу анҷоми барқӣ, инчунин кори маркази ташхиси видеоӣ ки бори нахуст дар қаҳрамонии ин сину сол истифода мешавад, аз озмоиш гузашт. метавон гуфт варзишгоҳ барои истиқболи чемпионати ҷаҳон омода аст. гузориши Парвизи Маҳмадамин ва Пирӯз Бахтибеков аз шаҳри Cariacicaи Бразилия.